дару девори ин хона аз айёми кӯдакӣ, наврасӣ ва даврони ҷавонии як сиёсатмадор ва мансабдори озодандеш Суҳроб Шарипов хотираҳои зиёд дорад. фарзанди севими хонавода, бачаи шух ва ҳамсуҳбати хуби падар. ҳанӯз аз овони бачагӣ миёни фарзандони ин хонавода тафовут дошт. вақте ки бо падарам хай баъзу мунозиро мекарданд, беҳад бисёр баҳз мекард. хай ман ки ӯ қашағман набудам, ой саг мебуромадам мерафтам ва ё дар ҳамин хони мобайн қати мусафед беҳад баҳз мекардам. баъд ман ҳатто берун мерафтам меомадам, баъд аз соатҳое меомадам ки ҳолам баҳз кардаист. баъд ман гуфтам бас нест, мега хай мо ба аъзои худ мунайгу. вақте ки ман дар аспирантура мехондам ва ӯ синфи се мехонд ва ҳар вақте ки бегоҳиҳо ман хонаи устод Иброҳим Шарипов мерафтам, аз онҷа то қадри роҳи калон ӯ аз пушти ман меомад, маро гусел мекард. ҳамин чиз ба хотири ӯ бештар мондааст нисбат ба хотири ман ва ин аз нақли худаш аст. аз Суҳроб дар ин хонавода танҳо як албоми аксҳо ва хотироти нек боқӣ мондааст. аксҳое ки акнун мисли гавҳараки чашм нигаҳдорӣ мешаванд. хай мана ин сурати Суҳроб бо ҳамсинфаш Қобилҷон. инҷа манам Суҳробо бачаи амакима ин. инҷа синфи намедонам 4 мехонд. умри кӯтоҳи Суҳроб Шарипов барои ҷомеаи тоҷик меросе гузошт ки аз рӯи он мешавад таърихи афкори сиёсӣ ва иҷтимоии Тоҷикистонро навишт. Суҳроб Шарипов муддати 5 сол маҳз дар ҳамин бино маркази таҳқиқоти стратегии назди президенти Тоҷикистон ба ҳайси раҳбар кор кардааст ва он давраҳо як замони авҷи фаъолияти ӯ дониста мешавад. ҳамкорон низ аз ӯ як инсони хоксор ва самимӣ ном мебаранд. он масъалаҳои муҳиме ки имрӯз дар ҷомаи мо умуман як қатор барномаҳои давлатӣ ва стратегияҳое ки имрӯз амалӣ мекунанд, бевосита бо ташаббуси ман Суҳроб Шарипов умуман як қатор пешниҳодҳои вай буд ки барои минбаъда рушд додани раванди давлатдории навини Тоҷикистон дар асоси принсипҳои демократӣ умуман вай устод бисёр хизматҳои калон кард ва аз ҳамин буд ки устод Суҳроб Шарипов тавонист ки ба бисёр масъалаҳои муҳими меҳварии раванди давлатдории Тоҷикистон бисёр хизмати калон кард. ҳамчун раҳбари маркази тадқиқоти стратегӣ сухани Суҳроб аҳамият дошт ва гуфтаҳои ӯ ба матолиби муҳими расонаҳои ҷаҳонӣ роҳ меёфт. аз моҳи декабри соли 2011 то охирин нафасаш Суҳроб Шарипов вакили маҷлиси намояндагони Тоҷикистон буд. вай дар ин ҷо низ ба аслҳои ҳирфаии худ содиқ монд. оё масъалаи баҳс кардани туҳмату сиёҳкунии муҳоҷирони тоҷик ва умуман шаҳрвандони Тоҷикистон дар Россия дида шуда буд ва аз ҷониби расонаҳои давлатии Россия, ман аз ҷониби расонаҳои шахсӣ намегӯям. Суҳроб ҳамчун узви ҳизби ҳоким ё шахси наздик ба ҳукумат дар доираи марзҳои муайян ҳаракат мекард. ҳамеша ин марзҳоро берунтар тела медод ва фазоро бозтар менамуд. бо гузашти як сол набудани ин шахсият халоеро ба миён овард. Суҳроб Шарипов барои мо журналистон агар гӯем як пул буд миёни ҷомеаи озодандешу ҳукумат, хато намекунем. бубинед дар ҳолатҳои вазнин ё ин ки дар қиболи мавзӯъҳои доғи кишвар мо аз Суҳроб Шарипов ба унвони як шахсияти мансабдор, як нафаре ки мо мавқеи унро ҳамчун мавқеи ҳукумат маънӣ дод мекардем, ҳамун гуна истифода мекардем ва ҳоло мо намедонем оё дар ҳамин ҳукумат ҳамин гуна шахсиятеро мо пайдо карда метавонем ё на. ҳақиқатан мавқеи ватандӯстӣ бисёр сахт дошт, лекин ҳамонро ҳамчун дилсӯзона бисёр кушоду равшан мегуфт ва ин албатта мумкин ба баъзеҳо намефорид, лекин дар маҷмӯъ гирем вай ба фоидаи ҷаноби олӣ буд президенти кишварамон ба воситаи дастгоҳаш барои тамоми Тоҷикистон аслан фоиданок буд. бояд кор кунем гуфт. фарзандони падар ҳанӯз ҳам ба марги ӯ бовар надоранд ва интизоранд ки рӯзе Суҳроб бармегардад.